Салом алейкум, бародарои азизу ҷон, хуш омадем ба канали ман мошинҳои фурӯшӣ. Бародарони азиз, имрӯз 15 январ аст, қарор дорем дар мошинбозори шаҳри Душанбе. Мошин, бародарои азиз, бениҳоят кам даромадагиай. Ҳаракат мекунем, ки мошинҳои маъқули дили шуморо ба навор бигирем ва пешкаши шумо гардонем. Дӯстони азиз, дастгириро фаромӯш намекунем, яктаи лайкам мезанем, касоне ки нав меҳмонанд, яктаи лайк мезанем, подписаться мекунем ва зангулаи канал афсияда мемонем, то аз ҳаррӯза наворҳои мо шумо бохабар бошем. Бародари азиз, боқӣ дар паноҳи Аллоҳ бошем. Бародари азиз, сотка ёфтем, солаш 2000, мотораш 1.6, 1.6 объём не, бародари азиз. Хоб, бо диққат тамошо кунем мошинчара. Хоб, 4 та баллони 80%, дискои пластик. Хоб, бо диққат, бародари азиз, тамошо кунем мошинчара. Хоб, салонш, бародари азиз, лата, дарои ақиб ручной. Хоб, дарои пеш электропакет, потолок, кондиционер дора ка? Кондиционер. Кондиционерш 100% мага кор мекунам, мақсад. Хоб, чанд таш мега ака? 48 ҳазор мешава ака, 48 ҳазорш мега, бо савдо мешава ака, бо савдо мешида ака. Кадоми мақсад конкретно харидора, номрои ака зери навор мемонам, занг бизанед, дӯстои азиз. Я ворчиша надем ака, роша. Задагӣ, пӯшидагӣ нест ака? Расходи чӣ хеле ака? Мехӯра 10 литр охи. Садтада 10 та, я бор ака бардориш. Хоб, дӯстои азиз, чашкиҳо шумо бибинед. Тоза моторша бинед ака. Хоб, фартук мордаша бинед, дӯстои азиз. Хоб, пломбои заводской шена, бародарон. Хоб, ака гуфтем 48-таш мега ака, бо савдо мешавад. Номрои ака рафтем зери навор мемонем. Чанд ака рақамот? 550 67 00 77. Тамом ака, занг мезанам. Бародаро, аз Раҷ Караван ёфтем, сол 1998, моторш 1.6 простой. Хоб, 4 моҳи дига ҳуҷҷат дора, бародарои азиз, дискои простой, 4 та баллони 80%. Бо диққат, бародаро, тамошо кунем мошинчара. Краска, краска талаб нест, бародарои азиз. Бо диққат тамошо кунед. Салон шавор шон тометам. Хоб, бародарои азиз, дарои ақиб ручной, салон лата. Ай мошинча дурунаш тоза. Дарои пеш ручной, лакировка. Хоб, коробкаш механика, бародаро. Хоб, тамошо кунем. Капот чаври мекунем. Хоб, дӯстои азиз, моторша бибинем. Хоб, чашкиёш. Хоб, фартук мордаш, бародаро, ина пломбои заводской дора, бародари азиз. Задагӣ нест, мақсад тоза, ина пеш мордаш тоза мошинчара. Чанд шуд ака? 58 ҳазорш мега, 58 ҳазорш мега, бо савдо мешавад. Номрои ака зери навор мемонам, занг бизанед, мақсад савдо мешавад мега, бародаро. Кадом дастраҷи Караван дар кораи наёфтем шака бигирен. Номро чанд ака? 400 04 04 94. Ака занг мезанам. Бародарои азиз, BMW ёфтем, BMW тройка, бародарои азиз. Солиш 1999, 1999 солиш. Моторш 1.8 бародаро. Мошинчара ина гирдиш чарх мезанам, тамошо кунем бародари азиз. Краскаш без царапина, 4 тавалони 80%, дискҳои нав, қойдавӣ. Тамошо кунем бародари азиз. Хоб. Бо диққат тамошо кунем дӯстои азиз. Ҳозир салон шаб видео мекунем. Хоб бародаро тамошо кунем. Хоб салонаш бародарои азиз, салонаш латта ҳай. Хоб оинаи ақибаш ручной ай. Чехолои навзадагӣ. Хоб блокировка дару, мултирулай бародарои азиз. Хоб оинаи пеш. Хоб дӯстои азиз, нархша бародарои азиз 47000 мега ки бо 45 та мега ки 45 та мега ки бо савдо дорад. Кадоме ки масалан конкретно харидорай, номрои бародара дар рӯи навор мемонам. Бародари азиз занг бизанен, гап занен. Номрои ака 003 33 0706 бародаро, кас конкретно харидорай занг бизанен, бо арзонш мекадай. Салом алейкум бародарои азиз, боз як мошин дига ёфте, Mitsubishi меган, Mitsubishi моторш 1.5 бародарои азиз. Як бор гирди мошин чарх мезанам, тамошо кунем бо диққат, кадом ки мақсад конкретно харидорай нигаҳ кунед, тамошо кунем мошинчара. Хоб салонш бародаро латта будай. Хоб дарои ақиб электропакет. Хоб потолок. Мошинча тоза ахе бародарои азиз. Мошинаи Москва омадагиай. Дарои пеш электропакетай бародаро. Хоб бо диққат кунем. 4 та дар электропакет будай. Хоб обогрев сидельне ҳама қойдавиай. Тамошо кунем бародарои азиз. Хоб нархша чанд мегӯ ака? 65 мегӯм ака, бо растамошка мекунем. Нархша 65000 мега, бо мақсад худаш растамошка мекунад, нархо мақсад туғрӣ бигирад, чақчақҳо туғрӣ бигирад. Мошинчат мақсад тоза мега, Челябинск омадагӣ Москва, фақат дар ҳамонҷа гаштагӣ аст, соза мақсад ҳама хадавои задагӣ, пӯшидагӣ, ҳамаш қоидавӣ бародаро. Номро ака дар зери навор мемонам, каси конкретно харидора мақсад занг бизанад, чақчақ кунад, мошинчара бигирад. Чанд ака номеро? Номеро та бугум. 93 848 48 68. Кадоми конкретно харидора занг бизанед бародаро, маслиҳат кунед.